Илҳомҷон Ғиёсов мегӯянд, ки дар бораи устод Саидмурод Давлатов камеам бошад гап мезадед. Дар бораи устод Саидмурод Давлатов чаро ман гап занам? Намедонам, дар бораи устод Саидмурод Давлатов чӣ гӯям. Ба ҳар ҳол, гумон мекунам, Саидмурод Давлатов як тоҷири муваффақ аст. Ба ғайр аз як тоҷири муваффақ буданаш, як нотиқ аст, нутқ дорад ва хуб, дигар аудиторияҳои бисёр калона дар бар мегирад, яъне касои зиёд дар Россия, дар Доғистон, дар Қирғизистон, Қазоқистон барои шунидани суҳбати Саидмурод Давлатов мебиёянд. Яъне воқеан мешавад гуфт, муваффақанд, муваффақанд. Ман чӣ гуфта метавонам? Ман фақат аҳсан гуфта метавонам. Ман гуфта метавонам, ки фахри мо ҳастанд. Яъне бо ин ки Саидмурод Давлатов аудиторияи калони шунавандаҳоро доранд, мо бо ишон мефахрем. Чаро нафахрем, вақте як тоҷик муваффақ мешавад, вақте як тоҷика мебиёянд, гӯш мекунанд? Хоб, Саидмурод Давлатов китобам доранд, то он ҷое ки ман иттилоъ дорам. Мутаассифона, вақт нашудааст китобшона хонам, вале дӯстои мо хонданд, гуфтанд, китоби хуб аст. Китоби Саидмурод Давлатова харидорӣ кунед. Ба ҳар ҳол, бибинед, мо бояд ҳамин гуна бояд бошем. Яъне ман мебинам, баъзе касо дар Фейсбук ва дар баъзе ҷоҳо санг мезананд, ҳарфҳо мезананд, вале хуб, ман тарафдори онам, ки бошад, ҳарчи ҳаст, аз мо ҳаст, муваффақ аст, ба гумонам муваффақ аст. Ман боре бо ишон ҳамсӯҳбат нашудам, вале аз суҳбатҳошон дар интернет, дар Фейсбук, дар Ютуб, дар дигар ҷо мебинам, ки хуб, муваффақанд. Чаро мо хушҳол набошем? Баъзеҳо шояд аз лиҳози хусумати шахсӣ ё ин ки рашк ё ҳасад ҳарфҳое мезананд, вале ман мегӯм, ки муваффақанд ва шоядам агар бошанд Москав ё ҷои дигар, ҳатман бо шумо як бор суҳбат мехоҳам дошта бошам. Вале намедонам, ишон дар Москав бошанд ё набошанд, ман хабар надорам, ростигар.